тавбанде дар кӯча менишаст. нуқс дошт. чунин Валид мегуфтем, дасту пою. аммо ҳар бор ки мардум ӯро медид, ё тавба мегуфт, ё ҳар бор ки медид мардум ин гуна мегуфт. аммо ин мард ин қадар хурсанд мешуд. наваре ки аз дур назора мекард дар ҳайрат монд. ҳар боре ки мардум мегузарем, як нафари нуқсонро бинем, чанд қадар ё тавба кардам гӯён ё чизе мегузаранд. меояд наздаш мегӯяд ки эй мард, чаро ҳар боре ки ин тавр мегӯянд ту хурсанд мешавӣ? бо таби болида мегӯяд ки ман бисёр хушҳол ҳастам ки мардум манро дида худоро ёд меоранд. ман воситаи байни онҳо ҳастам. ин қадар бо муҳаббат гап мезад, ин қадар хурсанд буд, ба нуқсонии худ назар намекард. шукр кунед.